салом алейкум бародари азиз, умедворим ки хубе сог саломат ҳастем. Бародари азиз, ранги ҳамин братан умед меворид, тез гапзаниро мегум ёд бигирем. Нигоҳ кунед бародари азиз. Короче, нигоҳ кунед. Ҳозир қариб омад, алҳамдулиллоҳ. Я ҳаракати дигар кунед, 5000 дар рафте сайт, телефони бепул, телефони падаркара бигирен. Чӣ гуфтӣ умед? Мошаллоҳ, ошон шава. Ошон шава. Айшири модар дадалар. Бародари азиз. Бидро телеграмада я ҳаҷара ҳуҷури дигарш ки биза подписасаш ки Баги биза телефона ҷура биза подписация кардаги бош уже молодец, накардаги успех кинен, чтобы ки телефон масад насиби дига нашава. Дига да бародари азиз. Бо пасай и бо мерава. Худо хоҳад. Хоб. Дӯстон, салом алейкум. Я бор дига гуфтига аввалҷа хабар қадихай сар кардем ва имрӯз боша иншоаллоҳ моделҳои нав омадагиа. Чӣ хел ки медонен Redmi 13S буромадагиа, мисол моделҳои нав. Уже якис баъди соли нав уже Samsung Redmi моделҳои навша буровардан сар мекунад ва Samsung-ои A05. Мисол Samsung A05, A15, A25, A35 Samsung дига буровардан мегира, Redmi моделоша буровардан мегира ва рӯз ба рӯз дига модел нав буровардан мегира. Ана худо хоҳад айспас обзори ҳар як таи моделҳо дар YouTube канали Умедҷон Техноблог албатта мешава. YouTube канал дар описание ҳам аст, метавонед бидорен тамошо кунед ва мефаҳмем ки масалан ҳамин телефон харидан стоитай, не стоитай, обзор мекунем ҳар як чиша. Просто ба забони тоҷикӣ хмон. Чиста ба кучагӣ мефаҳмем то. Да. Нигоҳ кунед да. Любой ҳамин чида бидро связной да. Бидро нархи телефона бин, баъд биё ҳаминҷа и телефонора бибин. Да, иншоаллоҳ масъалаи нархдам хитом я бор бинен чӣ хелай. Просто ҳамин бибинан. Конечно, сравнение. Бибинан ки сравнение ки на самом деле дар ҷанг арзон. Арзон буданаш хишон медо қоил шавана. Баъд мисол бардар беғарзи телефонҳо хай бо телефонҳои буҷетни ҳам ҳастан барои бардарое ки мисол харидорӣ мекунанд. AD Plus, Technospark 10S, Technospark Go ҳаст. Мисол бардаро бисёро харидорӣ кардагиан уже ин моделро медонанд. 2024. Ҳуш ҳам ҳастай. Ҳуш ҳам ҳастай. Ин хел телефонҳо ни. Ин iPhone да монанда ин хел телефон. Калонаки чотка кард. Ин телефони Technospark Go 2024. Баъд бардарои азиз иҷа бо мисол планшетҳо ҳастанд барои ҷиянора. Чӣ хел ки мисол гуфтамтон хитом дар каналҳои хумам дидагиан. Иншоаллоҳ хел планшетҳо ҳастанд барои ҷиянора. Метавонед ки бемалол харидорӣ кунед. Ина планшетҳо нархошон 9000 рубл. Чӣ хели планшеташ оперативка 16, памяташ 512 гигабайта ва планшет дар комплекташ ҳама чӣ дорад. Рақамҳо барои заказ кардан дар рӯи экран 925 371 01 99. ҳамин рақамҳо дар WhatsApp муроҷиат мекунед, ҳатман оператор шуморо оперативно мефаҳмонад. И шо бардаро як чиз дига мегум то. Мо озем як чиза ҳайронум да. Реально бисёриятон комментариҳои канали Бобои Лангаира иншоаллоҳ ман мехонам ҳамаша. Мисол менависанд ки ин қиморай. Бародари азиз, ин қимор намедонам. Масалан ман намедонам ки айдин мисол ма бисёр мефаҳмам, лекин бародари тоҷои фаҳмиши худам мисол ма просто барои харидорои худам, барои харидорое ки мисол меёнам магазин ма телефон мехаранд, падаркашон додестам. Нархи телефон ма қимат накардам мисол да. Нарх ба нархи навои ами бигем ки ба бозор қариб ки яке нархи навои дастрас. Ва масалаи падарка просто чисто асид қидил, мисол барои клиенти худам, барои хирсандии клиенти худам падаркаш додестам. Намедонам ҳамира куҷош бадай. Хай бародари азиз, мақсад гуфти гапо 100 одами баъд мегӯянд ки машини ки ҳамҷа чӣ машини ки мерава ки намедонам марда гори телефон бепул падарка додестем бесплатно. Просто намедонам камтар соображат ки ман бароям ҳайронам бародари азиз. Бидроз связной да бидро мегафон кисе наму любой таймо да бидро бародар бибин нарх навора бибин. Баъд зангш биза ё ки биё бибин. Баъд биё бин. Баъд масъалаи любой ҷора бин масъала бин. Масъал ҳама нарх навои дастрас. Просто падаркара ма чиста барои сид хидӣ барои бародаро дӯстам. Мисол повербанк зиқ мешавам ки барои чизра намедонанд чӣ дар кунам. Не просто машини ки ман худам ҳайронам да. Баъд хай худованд ҳамаро худаш нигаҳбон бошад. Самегани худаш ҳидоят кунад. Хейтиро туғра. Да, туғра. Комментарияи шумо ки видеои мо топ меравад. мо асад любой ситуацияда кайфиятмона намеғалтонем. Так что ҳама садай. Шумо диге. Так что бардорам хел обзори телефонҳо мешавад ба забони чиста тоҷикии химо дар YouTube канали Умедҷон Техноблог. Ами YouTube канали химам иншоаллоҳ уже дар байни 2800 гузаштам. Машоаллоҳ. Так что бардорон иншоаллоҳ дастгирӣ кардем бемалол шумо ҳам метавонед бидрои ҳамҷо тамошо кунед. Видеои полезин барои шумо ҳам ҳастай. Обзори телефонҳо худо хоҳад ҳар як моделое ки нав мебурояд ва ҳар моделое ки ҳастай чиста ба забони кӯчакии химо, чиста ба забони ами
чӣ хел ки фаҳмои шумода ҳам хел обзор карда мемонам дар канал профессионални. Так шуд ромада тамошо кунед. Бинед масалан маъқул дошид телефон пеша харида рафта мисол телефонро харидида 13-14 ҳазор чӣ май телефонро хариданад мисол аввал обзора чиста тамошо ку стоит ай сада маъқул шид бихариш просто так рафта харида бо маъқул наши бо дигаша хайр не мақсад телефон бисёр вариант лекин обзора тамошо ку маъқул шид баъд хайрдориш кида ба ҳамин хотир мо обзор мекунем ки чтобы ки бародари шумода фаҳмо бошад ва худтон бинед ним хелада бошад бизанен лайк комментария телефон падарка чётка хетиро телефон падарка рафтестай камтри дигашмон бизаненда телефона бигирем тамошо кунед видеоро болин дастгирии шумо иншалло ба дастгирии шумо будем хе гап чапои нав шида рафта мегирад раҳмати калон барои поддержкатон гап то надорам молодец